аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Павлович Чехов. Муфаттиш. ҳикоя. тарҷумаи Обиди Шакурзода. пизишки маҳаллӣ ва бозпурси додгоҳ дар як нимарӯзи хуби баҳор ба колботшикофӣ мерафтанд. бозпурс марди ҳудудан 35 сола андешамандона ба аспҳо нигаристу мегуфт: дар табиат муаммоҳову норӯшаниҳои зиёде вуҷуд дорад, вале доктор дар зиндагии рӯзмарра низ ҳар гоҳе зуҳуроте пеш меояд ки қатъан қобили тавзеҳ нестанд. чунончи ман якчанд марги мармӯзу аҷибу ғариберо медонам ки танҳо рӯҳбоварҳову ғайбгӯҳо ба тавзеҳи сабаби онҳо ҷуръат мекунанд, аммо инсонҳои солимақл фақат мутаҳайир мешаванду бас. масалан, ман як зани басо рӯшанфикрро медонам ки замони марги худро пешгӯӣ кард ва бидуни ягон иллати муваҷҷаҳ маҳз дар ҳамон рӯзи таъин кардааш фавтид. гуфт ки фулон вақте мемирад ва ҳамон вақт мурд. ҳеҷ амал бидуни омиле нест, гуфт доктор. пас марг ки ҳаст, омилаш ҳам дар дунболаш аст. вале ҳар чизе ки марбут ба пешгӯист чандон ҳайратангез нест. хонумҳову завҷаҳои мо ҳама истеъдоди пайғамбариву дилвопасӣ доранд. оре доктор, яқинан саҳеҳ, аммо хонуме ки манзури ман аст ба куллӣ вижа аст. дар пешгӯӣ ва марги ӯ нишонае аз омиёнагии занона ва ё рӯи огоҳи бонувона набуд. як зани ҷавон, тандуруст, фаҳмида, дур аз ҳар хурофоте. ӯ чашмони басе айёру мусаффову пок дошт. чеҳрааш ҳам боз ва мудаббирона, бо нешханди нозуки соф, рӯсие дар нигоҳу лабон. аз омиёнагии занона ва ё рӯи огоҳи бонувона агар донистан хоста бошед, ӯ танҳо якеро дошт: зебоӣ. андоми ба тамом хушу зариф, ҳамчун як дарахти тус ва мӯйҳои аҷиб. то ин ки бароятон мубҳам нанамояд, боз изофа мекунам ки вай як сиришти саршор аз сурури пурзавқу лоқайдонае буд ва ҳам як сабуксарии хубу оқилонае дошт ки фақат хоси мардумони андешаманду соддадилу хушнуд аст. шояд ин ҷо сухан аз розварзиву изҳори рӯҳ, истеъдоди пешгӯиву пешогоҳӣ ё чизҳои ба монанди инҳо бошад. ӯ ба ҳамаи инҳо механдид. аробаи чаҳорчархаи доктор назди чоҳи об таваққуф кард. бозпурсу пизишк об хӯрданд, ҳамёза кашиданд ва мунтазир монданд ки аробакаш кай аз об додани аспҳояш фориғ хоҳад шуд. хуб, он хонум аз чӣ фавтида будааст? пурсид доктор вақте ароба боз равон шуд. ӯ ба тарзи аҷиб беморд. дар як рӯзи бисьёр хуш шавҳар наздаш медарояд ва мегӯяд ки бад нахоҳад буд ки дар остонаи баҳор фойтуни кӯҳнаро бифурӯхт, ба ҷои он ягон чизи навтару сабуктаре бихарид. ва ҳам хуб буд ки аз сегона аспи ароба чапиро таъвиз намуд ва аммо бабчинскиро, аспи шавҳараш, бо ин ном ҳамчун меҳварӣ дар марказ мустақар кард. ҳамсар ба суханони ӯ гӯш кардааст ва гуфтааст: ихтиёр дорӣ, ҳар коре дилат хоҳад кардан гир. барои ман фарқе намекунад. то тобистон ман дигар дар қабристонам. шавҳараш мусалламан китф дар ҳам мекашад ва лабханд мезанад. ман аслан шӯхӣ надорам, мегӯяду ҷиддӣ мегӯям бароят, ки ба зудӣ мемирам. яъне чӣ ба зудӣ? ҳамин ки зоидам, бача меораму мемирам. шавҳар ба ин суханҳо аҳамияте надод. ӯ ба ҳеҷ як дилвопасиҳо бовар надорад ва боз хеле хуб медонад ки занҳо дар обистанӣ ин гуна ноз кардану умуман ба сар афкори тира гунҷонданро дӯст доранд. як рӯз мегузарад, зан боз ӯро ҳамчунон аз он ки пас аз зоимон ҳамон дам хоҳад мурд таъкид мекунад. ва баъд ҳар рӯз гап ҳамин, вале мард механдид ва ӯро бо сарзаниш рӯстоии фолбин парёршуда меномид. марги қарибулвуқӯъ барои зан васвос ё фикри собит гашт. ҳангоми шавҳар суханҳояшро гӯш намекард, ӯ ба ошпазхона мерафт ва он ҷо дар боби марги худ ба парастору хонуми ошпаз мегуфт: маро момоҷон, акнун андаке умр мондааст. ҳамин ки зоидам ҳамоно мемирам. ин тавр бармаҳал мурдан намехостам.
вале ҳайҳот ки сарнавишт чунин будааст. мусалламан момову ошпаз мегиристанд. баъзе вақтҳо назди ӯ завҷаи кашиш меомад ё ҳамсари амлокдор. сипас меҳмонро ӯ ба гӯшае мебурд ва он гоҳ биёву рози дил кун, ҳамчунон дар ҳамон бора ки марги ба зудӣ. ӯ ҷиддӣ сухан мегуфт, бо хандаи талху ҳатто чеҳраи пурхашм, бе он ки раводори эътирозе бошад. аз либосҳои муд мепӯшид, олуфтаву озода, вале акнун бо назардошти марги ба зудӣ ин ҳамаро раҳо кард. чалфасе шуд, дигар на китоб мехонду на механдид ва на бо садои расо хаёлпардозӣ мекард. гузашта аз ин бо амааш қабристон рафт ва он ҷо барои гури худ ҷоеро хуш кард. 5 рӯз монда аз зоимонаш васиятномае навишт. ба маълумотатон ин ҳамаро сеҳатманду тандуруст ба ҷо меовард, бидуни ягон шикоят аз беморӣ ва ё бурӯзи хатаре. зоидан кори душвор, гоҳе ҳам маргбор, вале онеро ки ҳикоят дорам, авзоаш ҳама ба саломату хубӣ буд ва аслан хабаре аз нигаронкуниҳову тарс набуд. билохира ин моҷаро тоқати шавҳарашро тоқ кард. нисфирӯзии ҳангоми хӯрок ӯ бо асабоният пурсид: гӯш кун, Наташа, ин ҳамоқатҳо кай поён хоҳанд ёфт? инҳо ҳамоқат нестанд, ман ҷиддӣ мегӯям. ҳарза, ман маслиҳатат медиҳам ки ин аҳмақиро бас кун, то баъдан худат дар хиҷолат намонӣ. фурсати зоимон ҳам инак фаро расид. шавҳар аз шаҳр момодояи беҳтаринро биёвард. барои хонум зоиши нахуст буд, аммо бисёр хуб анҷомид. чун ин ҳама поён ёфт, навзоида хостгори дидани навзод шуд. бингаристу гуфт: хуб, ва акнун мурдан низ мумкин аст. видо кард, чашмонашро пӯшид ва ним соат пас ҷон ба ҷонофарин супурд. то охирин лаҳза ӯ бо худ буд. дасткам ҳангоми ба ҷои об шираш додан, ӯ нарму оҳиста гуфт: охир чаро шумо ба ҷои об ба ман шир медиҳед? ва ҳамин гуна моҷарое. ҳар гуна ки пешгӯӣ мекард, ҳамин тавр ҳам мурд. бозпурс лаб фурӯ баст, оҳе кашиду гуфт: ҳамакнун бифармову тавзеҳ дед ки аз чӣ мурду? боварам кунед, ба ростӣ ин саргузашти бофтаву тофтае нест, воқеист. пизишк андешаманд ба осмон нигарист. мебояст ӯро колбудшикофӣ мекарданд, гуфту: чаро охир? барои он ки иллати маргаш равшан шавад. ӯ ки на аз пешгӯии худ мурдааст, ба гумони ғолиб масмум шуда будааст. бозпурс якбора рӯ ба пизишк овард ва чашмонашро нимпӯш карду пурсид: шумо аз чӣ натиҷа мегиред ки вай масмум будааст? ман натиҷагирӣ намекунам, гумонзанӣ аст ин. чӣ тур буд бо шавҳараш? оё хуб мезист? на чандон. ҷанҷолҳояшон як муддат пас аз ҷашни арӯсӣ шурӯъ шуд. як рӯхдоди номатлуб пеш омад. марҳум бори шавҳарро бо як хонум дастгир карда буд, вале зуд гуноҳи шавҳарро бахшид. аммо кадомӣ нахуст буд, хиёнати шавҳар ё ки зуҳури идеяи марг? бозпурс ба диққат ба доктор нигарист, мисле мехост пай барад ки ӯ чиро ин пурсишро матраҳ мекунад. иҷоза бидиҳед, дарҳолу посух надод. иҷоза бидиҳед бигузоред ки ба ёд орам. бозпурс кӯлоҳашро аз сар гирифт ва пешониашро пок кард. оре, оре, ӯ дар боби марг маҳз андаке баъд аз ҳамин ҳодиса сухан мекард. оре, хуб, ҳоло дидед ки бо эҳтимоли зиёду ҳамон вақт нияти заҳрхӯрӣ доштааст, вале шояд нахостааст ки якҷо тифлро низ талаф кунад. аз ин рӯ худкуширо то зоидан мавқуф гузоштааст. гумон намеравад, муҳол аст ин. ӯ ки ҳамон вақт авф карда буд, зуд муоф кардааст. дар фикраш ягон чизи нохуб будааст. занҳои ҷавон ба зудӣ гуноҳро намебахшанд. бозпурс ба зур лабханд зад ва то ин ки ҳаяҷони асад ошкорои худро нигоҳ дорад, сигор даргиронд. гумон намеравад, гуфту. ҳатто дар сари ман фикри марбути чунин имкон наёмада буд. ва бар замми ин он мард ба ин ҳад гунаҳгор нест ки ба назар менамояд. ӯ як хиёнати аҷиберо муртакиб шудааст. бе он ки мехоста бошад, шабона меояд ба хона сархуш, мехоҳад касеро навозиш кунад нарму гарм, аммо завҷааш ҳомила. дар ин лаҳза лаънат ба шайтон. ба хонуме ки 3 рӯза ба меҳмониаш омада буд, рӯбарӯ мезанад. як зани сабук, кавдан, зиштрӯй. инро низ ҳатто намешавад хиёнат номид.
зан низ аз ҳодиса чунин бардоште дошт ва зуддӣ бахшид. баъдан ҳам гирди ин моҷаро нагаштанд. мардум бесабаб намемиранд, гуфт доктор. мусаллам аст албатта, лекин ба ҳар тариқ дар фикрам намеғунҷад ки ӯ заҳр хӯрда бошад. ва аҷиб ки то ҳоло чиро имкони вуқӯи марге ин гуна ба хаёли ман наомадааст. касе ҳам дар ин боб фикр накардааст. ҳама дар ҳайрат будем ки пешгӯии ӯ баромад, лекин эҳтимоли чунин марг дур аз андешаву хаёлҳо буд ва аслан имкон надорад ки ӯ заҳр хӯрдааст. на. бозпурс ба андеша рафт. фикри марги мармӯзи он зан ҳангоми колбудшикофӣ низ аз сари ӯ дур намешуд. ҳарчи пизишк ӯро дикта мекард, менавишту афсурдаҳол абрӯ дар ҳам мекашид ва пешониашро пок мекард. оё ҳаст заҳре ки дар 15 дақиқа бикушад? тадриҷӣ ӯ бидуни ҳеҷ дарду ранҷ пурсиду аз доктор, ки ҷумҷумаро мешикофт. оре ҳаст, ба мисли морфий. аҷиб. ёд дорам кудом як чизе ба ин монандро бо худ дошт, вале гумон намеравад. бозпурс дар бозгашт хастаҳол буд. мӯйлабашро бо асабоният мехоҳид ва хоҳам нахоҳам суҳбат мекард. биёед каме қадам занем, хоҳиш кард ӯ аз доктор. аз нишастан дилгир шудем. вале ҳудудан 100 қадам задан ба назари доктор намуд ки бозпурс тамоман беҳол гашт. гӯё ба фарози ягон кӯҳи баланд мебаромад. ӯ таваққуф кард ва ба доктор бо тарзи аҷибе дуруст чун мастон нигариста гуфт: худои ман, агар гумони шумо ҳақ бошад, он гоҳ ин ваҳшоният аст, ин амали ғайри инсонист. худро масмум кардааст ки бо ин амал дигареро эъдом кунад. ростӣ магар ҷурми қадар бузург буд? оҳ худои ман, ва ба чӣ хотир шумо ин андешаи лаънатиро тақдими ман кардед, доктор? бозпурс маъюсона сарашро медошту идома медод. ман ба шумо достоне дар бораи ҳамсару худам нақл кардам. оҳ худои ман, охир ман гунаҳкорам, ман тавҳин кардам, аммо ростии мурдан аз гузашт кардану бахшудан саҳлтар аст. ин ҳам дуруст чизе нест ҷуз мантиқи занона, мантиқи бетараҳуму дур аз шафқат. вой ки ӯ ҳамон вақти зинда будан бераҳм буд. акнун ки ба ёдам меояд, ҳоло ҳама чиз бароям равшан аст. бозпурс гоҳе китф дар ҳам мекашид, гоҳ бо ду даст сарашро медошт ва мегуфту мегуфт. ӯ гоҳ ба ароба менишаст, гоҳе ҳам пиёда мерафт. чунон менамуд ки ин фикри наве ки доктор барояш ироя намуд ӯро гичу табоҳ кард ва ҷисму ҷонашро ларзонд. ӯ дастпоча шуд. вақте ба шаҳр баргаштанд, нони чошт хӯрдан нахост ва бо доктор худоҳофизӣ кард. гарчи дирӯз докторро қавли бо ҳам таом хӯрдан дода буд. сомиёни азиз, шумо ҳикояи Антон Павлович Чеховро бо номи Муфаттиш дар тарҷумаи Обиди Шакурзода шунидед. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.